салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Инҷа мо магазини Dixit омадем. кӯдако кати имрӯз ма банк рафтагӣ будам, кор мабуд кардам, айсу пиёда омадем қати кӯдако. Инҷа диромадам яда чи гирм хонада. кай мо берун бироем, айсу гӯем харид накарда намедроем. кӯдако уже медонанд раҳат сраза давида магазини амин вай медроянд. Dixi медроянд, ақафошон медрома, айсу бо пакет кати меброем. гӯем ҳамин уже адад шидагия мода озима харид мекунам. хона равон бо нишон метим чӣ гирифтагима. дӯстони азиз, мо хона омадем. инҷа озима нишон метиём чӣ гирифтамо. заадно қачи мо камтар суҳбат мекунам. бачаам кати буромадан фуромадан беҳад қинай. чӣ хеле ки медонем, мо рафтем логопед, моя направление вайкат психиатр, невролог, логопед. Бо як бор ҳамаша гузаштем государственный плаки неву амхе полис кати гӯем пеши хонагӣ больница рафтем, амҷа гузаштем. Невролог лечение назначит кард, психиатр якта вай таблетка назначит кард, невролог якта уколай саҳар яктаи уколаш мемонем. таблеткая 3 вақт мехӯра гӯем саҳар, абед, бегаҳ. намедонам ҳозираша гӯем 3 рӯз шитка дестем, ягон результат нестай озима, ягон результата надидам. худояку ҳамин якчи ёрдам кунаву камтар ором шава. беҳад қинай наи 5 этажда зиндагӣ мекунем. кӯдак кати буромадан фуромадан проблемаи калонай. вақте ки берун мебироем давида худаш мерава, вақти буромадан обратно боло хона намешава. ва пише ягон мультикш метием, тамошо када меброя, ё ки дадаш бардошта меброра, гӯем ба зур мебром. 5 этажа ҳамхе бефара меши. бо кӯдака вазвинай вай бардошта буровардан як кори калонай. ози насиб иншоалло квартира дидестама, ягон квартираи нағз ёвум, чтобы лифт кати боша, ё ки якум дуюм этаж боша, ки беҳад қинай. кӯдаки майда кати ҳар рӯз буромада фуромадан бо садикшон агар тиём, бо ҳар рӯз гӯем саҳар бурдан, бегаҳ овардан. хулосаи гап ки инамехе гапкоро лечениша гирифтестем. кӯдака куолил амин лечениш 10 рӯз уколай, як таблетка намедонам бисёр ай таблеткаш, вай намедонам ака ҳамаша метием ё ки ягон моҳ метием. бо насиб иншоалло рӯзи вай шавад, рӯзи душанбе рафта вай мекунам. рафта нишон метием бо кӯдака як бор психиатрда мегум кани ин доруша чанд қатии мақсад боз як ду саволи дига дорум метиемшон. айпаям кӯдако авурай намехе ҳози бегаҳда насиб боша вай каданиём манту каданиём. магазин рафтум ма амин якта дута чиз амин гирифтанӣ будам. амин кӯдакода ягон чиз гуфтам гирам, ба умед магазин медроянд давида. рафтум иш дар кора вайш дар кора гуфтам хай харид кардам як бора. ози ҳамаша ҷобаҷо кунам насиб иншоалло. баъд айпаи мантумшам бегаҳда манту мекунам. зани ҳеварам қати ҳеварам омаданиян бегаҳда. зани ҳевари маям канал дора, кадоме ки хоҳишманден датаи комментария ссилкаи каналшам мемонам, дуромада тамошо кунен, баҳотиен. ва нав канал кушодагиай гӯем камтар беопытай оқа гӯем сарфаҳми гапу кори ютуб намерава. оста ёд гирифтестай дуромада дастгириш кунен, хоҳараки мая подписатсия кунен каналашда. боқӣ раҳмати калон барои дастгиритон, раҳмат ки ҳастен шумо. ози ма ҳамаша ҷобаҷо мекунам. бо насиб иншоалло шумода далши видео мекунам. инҷа духтарома пиёза тоза кардам, кадуёям мехе тоза кардам. ози майдашон мекунам, кубик када майда мекунам вая кадуя. тиёркая овардагӣ нестем айвай хона, тиёркаи инҷа худаш майда якай.
барои ҳамин кубик мекунам. Майнаи ман ту пазакои ҳамаша боя бор шуштум листоша, ҳамаша шушта тоза када мондум. Унҷада чанга хок истодагӣ, чанг шидагӣ буд. Ҳозиҷада қоқ шидистай, товая ма вай мекунам. Инои майда када мемонам, баъд зувулама тинук мекунам оста. Уҷа бегаҳ шидистай тайёр кунам то омаданшон ай кор. ҳеварам ай кор бироя, баъд насиб боша қати келин меоя. Инаҷа ма дуташа тайёр карда дута листа мондум, чтобы тестарак тайёр шава. Дутаи дигаша баъд иёш бо паза бигирам, бо дутаи дигаша мемонам. 4 лист мешава ба фикрам. намехе заминда ма кухнида кадестам. вай ҳамахе кушода мондам трезай, ҳамахе гармай. вақте газа гирон мекунӣ, ҳамахе гарм мешава кухни, тангай бо кухни. дилист қариб пухтанай. аз як 5 минутика иста мепаза, бо вайоша ма тез печонда вай кунам. вай дилисти дигаша мемонам. канали зани ҳевар ранги канали ма влогай. гӯем чӣ хеле ки ма ҳамин кӯдаку мехонаву ҳамахе видео мекунам. ваям ҳамахе вай якта бача дора, 1 солаю 3 моҳаи бачаш Нур Муҳаммад. хай даромада бор бинен, шояд ки маъқул меша шумода дастгирӣ кунен. пешакӣ раҳмат. ина духтаро мантӯи ма тайёр шид. ина ма вай када дидам пухтай кадувош ҳамаш хушрӯ. зани ҳевармам омадам, қати ҳеварам ози ма вай када мекашам. намахе мантӯи ма хушрӯ омадам. майдачаи хушрӯ. ма фақат мантӯи майда мекунам, чтобы хӯрданаш удобни боша. ина михел духтаро мантӯи ма тайёр шид. кадом мехӯрдеста боша иштиҳои таом. нози меҳмононда мебарам. якта зувулаи дига мондай, насиб иншоаллоҳ вая мегум вай канам. пиёзкати амхе пазмша аку бездаражавоя, намедонам ака чӣ хеле мешава. амхе фатири ба пиёз кунам мегум вая. и дутай дигаша мондум инҷада пухтестай. ина духтаро ин якта зувулаи мондагира ма тинук кардам. пиёз майда кардам, пиёза камтар рӯған кардам, перец, красный перец дохтум, намак, мурчи сирхи намак дохтум. озиамхе болошта тинук мекунам пиёзаю. зувулаи тинук карда инаи чаплёни масла хазаюшка болошта шакидам. ами пиёза ози ҳамаша хушка тинук мекунам болои амин ваямда зувуламдаю. ҳамахе товуш метим гӯем. мепазем ака чӣ хеле ки биёя. ма обычно агар фатир кунам, фатира камтарак дрож медозам, чтобы гул назана. вақти мепази хеле гул мезана ку, агар ки дрож надошта боша нон ҳама хеле мешава, фатир безеб мешава. ама вақт ма камтарак дрож медозам ки гул назана, аки зувола ҳайф нашава гуфта ҳама хелеш кадистам. ҳама хеле тинукак ма пиёза шакидам, болошта тинук кардам. ма аз зимистонода бисёр хеле мекунам, беҳад ба маззаи нағз мешава. гӯем ҳамин чизои простое неки ҳамин пиёзу ҳамин хамирай неки ба маззаи хушрӯ мешава. ҳатман тайёр кунен шумоям. неки ҳамин зувулаша камтарак дрож андозен, яъни ним қошиқча дрож андозен барои гул назаданаш. намехе ман ози камтарак тинукш мекунаму мепазмша.
اینجا فطیر تیار شد. اینا گفتم که کم ترک گل میزنه گویم بلوش بینید چخلی شده نیکی به هر حال نقص گویم به مزه خوش رو شده کم ترک خروستیه شیشیدگیه پیازش خیلی پیازی آدرکی یوشک و میده بود خیلی به مزه خوش رو تیار شده